ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ба кулли мардуми мусулмон мо дар бораи акаи Иззат Амон мехоҳем ду сухан бигӯем. Акаи Иззат Амон беҳтарин шахс ай. Мисол ба тамоми тоҷикои амир Москва муҳоҷирон меҳнаташро чиш расидагӣ ай, дасти ёрӣ, дасти мадад. Хай бубахшем бародаро ки мо мисол хеле телевизионӣ гап зад наметонем, не ки мо ҳам чизе ҳастем мегем. ҳукумати Тоҷикистон, ма як гражданин, як шаҳрванди Тоҷикистон, ма чӣ хидмат мехоҳам бигӯм ки озодӣ ба акаи Иззат Амон. Акаи Иззат Амон як қаҳрамон ай дар ҳами байни муҳоҷиро, пешво ай, даже пешвои ҳами муҳоҷиро ай. Тамоми хизматам мекунад, тамоми шароитҳоро барои муҳоҷиро бисёр муҳайё кардагӣ ай. Медонем ҳарчанд ки мо акаи Иззат Амон ай пешидагӣ нестем, лекин ман видеороликошо бисёр чизошо тамошо кардем, хизматаш ба ма расидагӣ нест, лекин дидагием ба бисёри касо расидагӣ ай. барои ҳамин қама гуфтанем ки акаи Иззат Амонро ҳарчи зудтар бояд озод кунем. Барои чӣ ӯ барои 40,000 шумо меен ӯро Москва медизед? И ба ягон чи рост намеояд, ба ягон кори чиз рост намеояд, не ки чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад, шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. як рӯз не як рӯз чароғи шумо хомӯш мешавад. барои ҳамин қадр озодӣ ба акаи Иззат Амон. Мехоҳем ки акаи Иззат Амон дар озодӣ бошад, дар болои сари муҳоҷирон бошад. тамом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. салому алайкум бародарони тоҷик. мо аз ҷумҳурияти Тоҷикистон мехоҳем ки Иззат Амон озод карда шавад. озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон. салому алайкум бародарои аҳли ислом, ба халқи тоҷик салом, ба акаи Иззат салом. аз ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки Иззат Амонро озод кунем. озодӣ ба акаи Иззат, озодӣ ба акаи Иззат. ба худо беҳтарин мардӣ дар ин дунёи дилсардӣ, ба худо беҳтарин мардӣ дар ин дунёи дилсардӣ. туро аз мо ҷудо кардан ба зӯри ву ба номардӣ, ба зӯри ву ба номардӣ, ба зӯри ву ба номардӣ. дар қафас нишастани ту намехоҳам шикастани ту. ای خدا قفس کشایی یاری هم نفس بیایی. در قفس نشستنی تو نمیخوام شکستنی تو. ای خدا قفس کشایی یاری هم نفس بیایی، یاری هم نفس بیایی. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. саломи худро ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон мерасонам ва аз ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунам ки озодии Иззат Амонро мехоҳем. озодии Иззат Амонро. Всем добрый вечер, дорогие зрители, братья и сестры. К вам такое обращение. За что задержали президент Таджикистана, за что задержал Иззат Амона? Когда люди болели коронавирусом и так далее, президент Таджикистана не знал об этом, но тот человек, которого задержали, он делал гуманитарную помощь. Почему его задержали? Мы можем все делать, мы можем делать митинги, мы можем все делать. Главное, чтобы этого человека отпустили. Это человек достойный, таким нельзя делать. Это человек очень достойный. Когда этот человек помогал
всем, президент Таджикистана не знал ни о чем. Не знал, как люди живут. Если был бы как президент, как все остальные, нормальный президент, его люди не страдали бы по стройкам в Москве годами, месяцами. Они бы работали в Таджикистане у себя на стране, жили бы там и вечером были бы рядом со своими родителями, женами, детьми. Нельзя этого делать. Наша просьба отпустить этого человека из Атамона. Мы очень просим вас. раҳматуллоҳи баракату. Саломи худро ба тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ва ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтаниам ки танҳо озодӣ иззат дамонро мехоҳем. Танҳо озодӣ. Мо то он даме ки иззат дамонро озод накунанд беқарорем. Танҳо озодӣ иззат дамонро мехоҳем. озодӣ иззат дамон, озодӣ иззат. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. ба ҳамаи бародарои мусулмон ман як гуфтанӣ дорам бародаро ба ҳамаи ҳукуматдорои Тоҷикистон, бародаро КГБ, милиса, ҳама мони ҳамаи авлоди мо бародаро ҳастанд. милиса, коргар, хешу тавруш, КГБ ҳаст, модани ҳастанд. ҳамо акав додари моанд. мо муҳоҷир шидем, хай гунаҳгор шидем бародаро. хай шумо ҳам акав додари моем бародаро. ҳами ака иззата бегуноҳ буд, ҳамиҷа бурдануш ҳами Россия. чӣ гуноҳ дошт? ҳамиҷа ҳамо муҳоҷирора пойда буд. мурдамона ҷамъ мекард, зиндамона ҷамъ мекард, ай пуштмон медавид, дар ҳамаи ҷо якҷо медавид, меомад хизматмона мекард бечора. ин гуноҳ надора. ҳамира мо ҳамиқа гуфтанӣ дорум ки ҳами бародари мора илтимос ба ҳаматон илтимос хоки потон бушам, ҳамира ҷавобш бидем, биравай пай зиндагӣ шава. ҳамиҷа ҳам муҳоҷирора ҳами мардак нигоҳ дора. ҳамиҷада агар не ба худо ҳама бесоҳиб мебона, ин ҳами мегиран, ҳами мурдомона мебаран, месӯзонан ҳами урусо. илтимос бародаро, ҳукуматдоро илтимос, бародари моен шумо ҳамни. хай чикор кунем? ака зурмон омада, дигар наметонем, маҷбурем ки гап бизанем дигар. хай нашава, баъд чикор кунем? баъд буд хай ака халқай ҳами ови равона яка. ови равон бехасу хошок нест, одамӣ ай ба ҳунар пок нест бародаро. як гап не як гап мешава. ҳами хубай охе. мо ҳам ватанмона дӯст медорем Тоҷикистона. мефорамону хай чикор кунем бародаро? ҳами мардака ҷавоб дем, бия корша давом бита бародаро. мо ҳамиқа гуфтанӣ доштем ба ҳами ҳукумати Тоҷикистон. инам хеле бародар.